Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Тамошобинони муҳтарам ва гиромии қадр, назди мо қуръонои ҳар хеле ҳаст. Қуръонои калон, варақҳои зард, қуръонои миёна бо таҷвидам ҳар намудаш ҳастай. Хоб баъд қуръонои бо забони ӯзбекӣ тарҷума. боз қуръони ӯзбекӣ бо тафсир вуҷуд дорад, чанд намудаш ҳастай. Баъдан қуръонҳо бо забони тоҷикӣ тарҷума, ҳамчунон тафсираш вуҷуд дорад. Инам чанд намудаш ҳастай. қуръонҳо бо форсӣ, яъне бо ҳарфҳои форсӣ навишта шуда тарҷума ҳам вуҷуд дорад. Баъдан қуръонҳо бо забони урусӣ тарҷума, чанд намуд бо забони урусӣ тарҷума ҳаст, ҳамчунон тафсираш вуҷуд дорад, бо тафсирам ҳаст. Баъдан чанд намуди дигар китобҳоам вуҷуд дорад. Китобҳое ки шумо мехоҳед бо забони урусӣ бошад, агар вуҷуд дорад, бо ӯзбекӣ ҳаст, вуҷуд дорад. Фақат шумо адреси худтонро мегӯед ки дар кадом шаҳри Русия ҳастед ва пардохт мекунед. Мо иншоалло ба кадом шаҳри Русия ки набошад равон мекунем. Равон карданаш бепул аст. Саломат бошед.